Салом ба ҳар яку ҳар якатон бародарони азиз, хуш омадед ба шабакаи специалист ТЖК. Бародарони азиз, чӣ хеле ки имрӯз мебинед, мо дар дарони кор ҳастем, доимо ба либосҳои корӣ ҳастем. Ҳар боре ки наврӯҳои моро тамошо мекунед, нороҳат нашавед, барое ки ин касби мо аст. Мо баъзе рӯз бо либосҳои корӣ ҳастем, баъзе рӯз бо либосҳои тоза ва чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед, анамо хонае ки мо ба навор гирифта будем, чорнавоиша 10-80 ба 3.5 баландиш 3 метр гуфта будем ва ҳоло бошад, яъне поли мо тамом кардаги ҳастем. Абояшро шурӯъ мекунем. Тарзи абойкаширо ба шумо дар борааш мефаҳмонем ки чӣ гуна абойка задан дар кор, дар кадом кор гӯш чӣ халӣ, дар кадом кор гӯш чӣ халӣ. Ва аз ҳамин рӯз иншоалло ки мо яъне чистовоя сар мекунем, фақат краскаву ламинати абой будааст. Ҳамаша ба навор гирифта тамошо мекунем ва лайки худро фаромӯш накунед. Касоне ки подписатсия накарда бошанд, подписатсия кунед, наводҳоро паҳн кардан гирем. Дӯстони азиз, мо ҳамаша ба навор гирифта баҳри шумо пешниҳод мекунем. Бародарони азиз, ин абои пол, яъне размери бузургӣ ҳастем, 2 сантиметри айлаби пол зиёдӣ мегирем ба хотире ки брида тонем ва чорнавой яъне филея худ мешаклем, чорнавой нимбура мешаклем. Абоя паталочни абой ба хотири накрифидани паталок, агар чӣ намуд филее ки мезанед ва паталок сиравно мекунад, ба ҳамон хотир мо абой мезанем ки ҳамон кафидаги дар таҳна айбола абой краска мегирем. Тамом. Дар ин паталок мо 2 намуд абой истифода бурдастем. Як намудаш чӣ хеле ки мебинед, абои рахрах аст, паталочни абой аст. Ира мо дар паталоки ростакш, яъне дар коргоҳи рост аз тахт задастем. Ин дуюмуш бошад, дар дуюмуш камтар грубитар аст. Ин дуюмушад дар дырнои ҳамин задастем. Дырнои ҳамин задастем, аз тагаш краска мекунем. 3 намуд краска мешавад инҷа. Бо ҳамаша краска мекунем. Бо нишон медиҳем то чӣ хали краска меяд паталок.